салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Огоҳ ТВ. нашри ҳафтумай рафтем ба пеш. чӣ хел билетҳои худӣ ва бегонаро тақсим мекунам? рақами телефон барои билетҳои худӣ, номҳои билетҳои худӣ, тарзи генерировать кардан, сабаби ай 2000 поён ё ай 500 боло ё ай 2500 боло тамоман ягон ғолиб намебирояд. вақти омехташавии билетҳои худӣ ва бегуна. ҳамин чизҳоро нафаҳмидам мардум. ядаташ нава, ядата дигаш ай видеои канай. ай нашрои 4-3. ҳамин ҷоҳора касе ки нафаҳмидай, якборӣ ҳозир мефаҳмонам. чӣ хел билетҳои худӣ ва бегунаро тақсим мекунам? дар ҳаминҷа шумо аҳамияте инами документ чуна ки инами рад пурра билетай. билети 2, билети 3, билети 4, билети 5. И тарафоша ма маҳкам кардагим ки шумо натавонед дидан. Мисол номи билет ки ай. И айдри ҳамо бозии реал омадаги ай. Реал айдри бозӣ омадаги ай. Билети худӣ, билети бегуна чӣ хел фарқ мекунад? Инами линияра аҳамияти. Ини линияра ай ҳами хат исча мебра мепартен инҷа ҷои чилик шикати қапидан ай. Айнами хат мебран, айнами хат рост, бори ки дароз мебран, билет мешавад. гиҷое ки ана мехе сафеда амиҷа билетҳои шумо ай билетҳои бегуна, гиҷоеш ки ягон ранкат ишора кардаги билетҳои хучай. ин аҳамият дода боша, анами билетҳои хучай, ини билетҳои бегуна. Да амиҷа 3500 билетай, 2500 ай шумо ягонтай шумо намебре, 1000 ай хучай, ҳамаш мебра. 1000 там 200 приз бошад, 200 приза хаташ тоқа мебра. ҳама пул дар кисаи блогер мера, дар кисаи ягон одам намера. Одамое ки шумо дар оҷа мебинед мебуранд гап мезананд ва одаморо блогер хаташ нанимат кардаги 50000 ҳар якташа метиҳад. Ини билетҳои хучай, ини билетҳои шумо. Билетҳоро чӣ хел тақсим мекунад? Инами ҳамаи листа пурра печат мекунад. Пурра ҳамаша печат мекунад. Масалан 30 лист шид, 40 лист шид печат мекунанд. Баъд чӣ кор мекунанд? Баъд аҳамияте чӣ кор мекунанд? билетҳое ки ранги сабз дошт, отдельно мекунанд варақора, ҳамун листора. Инами мисол 50 та листай. 50 та листай. иш 150 та листои шумо. Иҷа билетҳои шумо, хулоса иҷа билетҳои худаш. Ина ира 3 одам, на масалан я 2 кас 3 кас ида места, я 2 кас 3 кас дига, инам 2-3 нафар билетҳои шуморо, я 2-3 нафар дига билетҳои хуча отдельно ё мегиранд мераванд дар як комнатаи дига, ё отдельно дар як комната мешинанд, капсула мезананд. Капсуларо ки задан, билетҳои худаш рост дари барабан меояд. Анами барабан ай. Дари барабан мепартад. Билетҳои ҳама билетҳои боқӣ монда ай мардум барабанда наместа. Ин инҷа дар як пакет мекунанд. Дари пакет медозанд места то охири бозӣ тамом шудана. Анами камерай ҳаминҷа ҷудат карда местам. Хуб, билетҳои шумо хулоса бозӣ намекунанд, фақат билетҳои блогер бозӣ мекунанд. далш мерем. тарз тақсим кардан аллакай фаҳмондум. далш мерем насиб боша. хуб, рақами телефон барои билетҳои худӣ. чӣ хел мефаҳме ки рақами телефони ҳамон одам ай ҷоя иқадар рақами телефон ай ҷоя чӣ хел мекунанд ҳамё вабше. ҳозир ман шумо дар нишон метиҳем унҷа дар телефон рақамҳои телефона ай бозори Любино, ай бозори Садовод мераванд, ай Ёта, ай Мегафон, ай Билайн, ай бисёртар ай МТС мегиранд. 100 дона билет ҳамун номер мехаранд, номери телефон 100 дона мехаранд, регистратсия намекунанд WhatsApp. 100 донаро мехаранд, чӣ кор мекунанд? ҳозир ман шумо дар нишон метиҳем. рақами телефон, номи билети худро чӣ хел генерировать кардан, яъне ки тарзи сохтани як чиро генерировать кардан мегӯям. ҳар дамиро нишон метиҳем чӣ хел мекунанд. ана ҳаминҷа дар аҳамияте нигоҳ кинед. ин ҳамин ном ай. ай ҳар ҷой ҳамин номҳоро пеши худшон менависанд. мисол як 300 дона ном меёванд. ҳамин хел нома меёванд. баъди 300 дона бо ай ҳар ҷо мегиранд, бо такрор менависанд ҳамин хел номҳоро. так ба так. ҳамин хел менависанд, мисол 1000 дона тайёр мекунанд. ҳамин иззатло мумкин дар чанд ҷо биёяд. мехали 100 мехали мера бо такрор мешавад. Во ай ҷо такрор мешавад. Ба номерои телефони хучон. Инами номерои телефони хучонай мисол 100 донай
бо 100 дона ки бучид бо айбайно шарҷоҷо мегирам, бо аввалаш мегирам, бо ҳамин 100 дона бо такрор мешавам. баъд ана иҷар аҳамияти ана ҳамиҷода ҳамин нома қатъи номер якҷоя мекунад. Ина ном, инҷа номер. Ана ҳамин номера қатъи ҳамин ном якҷоя мекунад, генерат мешавад. Ина то охира. И ҳамаш айхчай. Ай блогер. фаҳмо? ҳама билетҳои хичай. 100 шумо да мефурӯша, 100 худаш намегира. 100 шумо да мефурӯша, 100 да номи худаш мекуна. ҳамин хел билетҳои ҳар ҷо буромадан мегира, шумо меги о буромад. Бридесе меги. Далши мерим. номи билетҳои худира тарзи генерировать кардана қатъи рақамҳои телефон фаҳмондум. сабаби ай 2000 поён ё ай 500 поён ё 2500 болора тамоман ягон ғолиб ай 2500 нигоҳ кинед шумо чӣ хела. И фишкашон чӣ хела. масалан дар ҳамин бозӣ 3500 билет ай 2500 то 3500 ягон билет намезанад, ё ки ай 3000 то 3500 500 билете ки ҳаста ягон билетш намебарад. дар инҷа маълум мешавад ки пони билетҳои бегуна, билети худиш нест. ё ки ай 0 то 500 мардум нафурӯхтагиай, бо ай 500 то 1000 айхчай, ё 100 айхчай бо шумо да фурӯхтагиай, бо 300 400 айхчай бо шумо да фурӯхтагиай. бисёр ҳолатҳо мехеле мешавад ки ай 2000 то 2500, ай 0 то 500, ай 1500 то 2000, ай 2500 то 3000, ай 2000 то 2500 ягон билетш намеброяд. И бозӣ машиникоам. Ҳам хеле фишка дорам. хуб, вақти омехташавии билетҳои худӣ ва бегуна, ҳамира одам гуфта камера пурратар фаҳмо чӣ хеле мешавад. дар кадом ҳолат билетҳои шуморо қатъи билетҳои худаш якҷоя мекунад. ҳозир ма шумода нишон медиҳем. хуб, ин ҳамҷода камераи содагия интернета ки часпондан агар сразу интернета мечаспонад ё баҳонаи заряди телефон мекунад, интернета мечаспонад, анами блогер дар ҳамин ҷои содагия. дар ҳамин ҷои содагия ё дар ҳамин ҷои содагия сразу ҳамин билетҳое ки шумо буд ку билетҳои шуморо мегира, роза барабар мебара мереза. барабар рехт якҷоя мекуна. якум ҳолат буд. дуюм ҳолат вақте ки бозӣ тамом мешавад, билетҳоро уҷа дар болои стол мондагия хондесиян ё ки дар замин мерезан, вақти хонданда билетҳотона мерезан. ҳамин фоксшон ҳамун интернета мечаспонанд ё ки ҳамин билетҳои бегунае ки буд ку ҳамин билетҳои бегунаи шуморо капсула кардан дар ҳамин оҷа оварда монданаш. ҳамин билетҳоро вақти якум ҳолат, вақте ки бозӣ рафтесай, вақти бозӣ тамом мешавад, вақти сюрпризо сар мешавад, ҳамун вақта интернета мечаспонанд, билетҳои шуморо мерезанд, қатъи билетҳои худшон якҷоя мекунанд. дуюм ҳолат вақте ки сюрпризаон тамом мешавад, билетҳоро мерезанд ку дар замин, ҳамун вақта якҷоя мекунанд, интернета мечаспонанд ё баҳонаи заряд телефон мекунанд. як ҳолати дигараш хулоса ки вақте ки охири бозӣ мешавад ку ҳозир ман ҳамин ҷара мефаҳмонтона, охири бозӣ вақте бозӣ тамом мешавад, эфирам буд мешавад, қариби охир омадани эфир, ҳама мебурояд эфир, 10 одам 20 одам мемонад, анаму вақта интернета мечаспонад барои проблема нашиданаш, ҳамин вақта интернета мечаспонад, баҳонаи заряд телефон мекунад, ҳамин вақта якҷоя мекунад. ай ҳамада популярниш ҳамин. вақти бозӣ, вақти сюрпризо саршиданда якташай, баҳонаи телефон ё заряд, интернет ё заряд. дуюм ҳолат вақти капсуларо мерезанд дар болои стол, дуюм ҳолатай. сеюм ҳолатшон вақте ки эфир буд, қариби бучидани одам кам мешуда эфир, ҳамон вақта мерезанд. хуб, дарши вақти омӯхташавии билетҳоро гуфтем рӯи. раҳмат барои диққатон, саломат бошед. дар WhatsApp поделиться карданро фаромӯш накунед. кадомира номери телефони WhatsApp-ша доред, илтимос поделиться кунед.